нас, подписчики, у нас сегодня лунное затмение. Короче, луна пеши солнца. Хакума гауза, ну. Шараф, я минут. Ҳамада салом. Имрӯз медонем, 21-уми июнай, хеле рӯз да як сол як бор мешава. Ҳаво, медонӣ, я намуд дига хелайда. Ай рӯи гуфти одамо, имрӯз офтоб қати моҳтоб да як ҷоя, айни замон. Аммо хай, чӣ нишона метиҳад? Ба микроскоп мебинанд одамоира. Загадать желание. Мы уже загадали. Моҳтобу офтоб як ҷода, ним соат пеш як ҷода расида будиянд, да, ҳардушон встреча кардиянд. Ана ози уже гузаштак, ба фикрам, камтар, барои ки ман дар Фейсбук хондаму даро гуфтам, ҳамин рӯз Фарумарз ай сар гуфтиса, чӣ чӯ ҳаво ихеле, замин ихели хирачай, иам хеле будай. Хеле хирай ҳаво. Бо ма канали лайф мавзӯи шукрани мегум, ирӯз чӣ гапай, хеле мега афганец. Солнце двигается. Як якбора ҳамин мурғовии қоза дигар раҳ намегарда, айдина намехеза. Намедонем, чӣ кош кунем. Ягон ҷоша ягон кас нахӯрда, барсик марсик, ягон ҷош ягон шикастагӣ, ҳичи нест, айҷош намехеза. Ними одамои хона ба ӯ ақидаанд, ки ира барсик нападения кардагия. Мегем, оху нападения ягон следуш нест. Амраш ӯ суис мераида, амҷа дига хеста наметавонад. Охи, чӣ кор кунем, ту соз шавӣ? Доктор нестемо. Ичи круто. Мешина. Амраш ҷодаина. Иқа иқа кардем, омад. Неми қабдагда аввал что иҷаш қадар буд. Иқа калонуш кардем, хеле шиде. Намедонам, ира чӣ кор кунем. Ҳама мегӯянд, ки гуноҳи анамиай, гуноҳи анами. Ҳамин рӯз ҳами дина мегӯянд, ҳами баҷо буд, ҳами чӣ коре кардаги, ҳамира ҳами, короче, бори ҳами кадестиян. Охири қа нигоҳш мекунем, ягон ҷоша нагазиянам, почош созам, аҷош соза. Барсик, ту газди амура? Барсик дар гармӣ парвои надорад. И бо калониш буд. Тамошобино, ҳаматон дар раҳмат барои табрикот. Испаниёро барои зодрӯзаш табрик карде. Ирӯз маска гирифтуму чи гуфтаним. Баъди нисфирӯзу Ашан омадем. Ирӯз чорсолагиш будак, бубинем чера иҷа. Тамошобино, вақте ки ман набудам, дар Германия будам, хоҳар мегуфт, ки Ашан дусолагиша ҳама чи 2 сумӣ, Ашан сесолагиша ҳама чи 3 сумӣ. Очирадам хеле буд. Ман заинтересован шудам, гуфтам, рафтем, ин сол Ашан чорсолагиша ку чанд сумия? Ки не, ҳичи навигарӣ нест. Рамоналӣ мега, Фрутоняня буги чия? Мегум, ови обычный барои гудак. Гудак му чой пояма чи мехӯра? С первых дней жизни. Аха, ему уже сколько дней? Бисёртар гудаки мо вая наз мебина, Агуша, хеле чизора. Фрутоняняҳои калон буромадиан. Ами диди калонош? О, Агушая. Фрутоняня мегирам. Намехӯра ӯ анаму чира намехӯра, ненаму чия, ӯ паштета ҳаётан савзӣ мавзира намехӯра. Ба шарофати чорсолагӣ ҳеҷ арзон набуда. Пепси гирифтем, қасобун, рол кунам, хеле чизои ҳамарӯза гирифтем. Рафтестем ака Ашан обратно. Ашана я чиш безуба ки вая ку ами лестницаҳои чӣ меганам онро, эскалатор ҳамха чиртона кам ба ҳами шлёпкаҳои ма мешти чир мечиртӣ меравида, кор намекуна киштагиан шуда. Барои ҳамин ба ма мерам ба лестница, лестница мекувем. Мегум, лестница дар куҷо? Ба ҳамҷо мерем Рамоналила. Биромадем, хайна Ашан тарафи хона мерем. Чӣ хеле ки гуфтум, чорсолагии Ашан, одамо бисёр омадестиянд. Мо ҳам хепапути омадем ки хабия куҷоем, чӣ гапа. Ана иҷодам ха қолинои хушрӯ мефурӯшанд, ки нархҳошонам, тамошобино, беҳад хушрӯай. Нархҳошонда гап нест. Беруни Ашан да на хеле чи ягди 5 сомон наи чупчаш қатӣ хурда хурда мери. Ман харидисам. Рамоналӣ мега, свежий, свежий нест. Хай, ҳами рӯз савдода биромадаи малина 3 рӯз наместа. Тамошобино, беҳад чизи нозукай. Ҳами саҳар да бигириш, уже об мешава. Тамошобино, мо нарушение кардем. Охир знак аус но намебинем ку знака. На фони малинахӯрӣ мо нарушение кардем. 10 сом қати мардак ҳал намешаванд. Майла надори, на инҷа ҳаста 10 сом. Боз мебинем, 10 сом қати ҳал мешава ё намешавад, тамошобино. Эй буе. Тамом, сар шуда ки мо нарушение кардем. Намедонам, протокол мекунад. Рамоналӣ одами дилёв неставли. Ман мебудум, мегуфтум, хай ака, хай, надидум, да ҳамҷа ҳами знак буда, хай, мебахшид, туда-сюда, як соат мегуфтум да, агар қатъин пул намедоштум. Нешаку ягон вақт мебурӯй ки пул надорӣ. Ҳам хеле мегуфтум, ин мардакам нарушение кардага, иам ай қафои мо, ай ҳамо Ашан буромад, на мошинаш да пеш мондаге. Тамошобино, протокол гуфтум ку, чанд сум ҷаримаш, чанд сумай? 100 сум болай. Меун ҷо намерам. Ма пул дошта Ба чо ту надодиш пул? Ойнам на юне съёмкаш. Аюна съёмкаш кардам. Ма пул наметавонам, ма законопослушный. Ма гуфтум, ма знака надидум, адам мегӯяд, авҷи знак. Ба рафте диде будай знак. Будай, Рамонали, ту диди, гуфти, хато кардем. Набуд знак. Знак да у полоса, ма ба и полоса чӣ кор, ба у полоса чӣ кор бо? Накупам. Чука? Хайдем хелаяк. Тамошобинои, нака ай буй ма, ай буй ма шида будай кор. Ҷаримаш кардям. Ай 100 сум боло будай. 100 сум ҳам хича. Ибо чим чи мезанад? Ина мегӯяд, я Ашан буромад така. Як статья мезанад ки 500 сум мегирам. Ба чӣ аст як статья? Хай, хулосаам, хеле хушбахтии мо. Илтимос, рӯз мо ма камера дорам. Хушбахтии мо дер давом накард. Праваи Рамоналиро гирифтам. Правара мегиранд хеле пластикиро. Баъд талон надор, да чӣ менависам? Дора пластиковый талон. Ман рости гап, тамошобино, права молям коғазиай. Алишкини нарафтам. Барои намедонам ки пластиковый бо чӣ доранд. Хай, на, ма даже намехӯрам, ақртикум нагзашт. Бих бих, вай ма да ҳам қит мерезим. Барои ки тура ҷарима карда накард. Зиндагӣ вайрон шуд дигар. Мара ҳеҷ кана қабида будем сари сол. Сари сол ҳеҷ кана қабида будахши. Ёк, ма законопослушный, ма дар ҳама светофора чӣ фаҳм, вай сирқаиш савфна, ба мегӯяд ки дар сир гузашти. Ё фаҳм ки светофор. Хай, зиндагия рӯзо мегзара, мардак, зиқ наша. О, рӯзо мегзара, о одаме ки чапа руста, аймина ҳеҷ гап неста. Одаме ки як полоса ра ноҷиқида, хушрӯ пешхода раҳ дода, яъне ки пусидаги қатӣ бо меян, онро меқапанд. Хай, зиндагиам я. Ба зиндагиам фақат дама мешава ҳамин. Ҳам нексиёро Баъд ма мехапанд. Умуман дигар на сурх намесам, на сиёда, ягон пешхода ра наметам. Тамом, Раҳмоналӣ гарени сахт қаҳр кард. Справедливость дар куҷа ина? Хиёл ки оли аста справедливость дар инҷо хоб да ягане.